Салом, тамошобинони арҷманд, бинандагони бениҳоят гиромӣ. Инак мо боз дар барномаи қиссаҳои мардуми кӯҳистон. Мавзӯи навбатии мо деҳаи Сайёд аст. Деҳаи Сайёд яке аз деҳаҳои назди сарҳадӣ аст ва тахминан 1000 метр ана он тараф баъди дарёи Панҷ давлати Афғонистон аст ва ман дар деҳаи Сайёд қарор дорам. Деҳаи Сайёд ана дар он ҳамворӣ аст. Меравем ба он деҳа. Деҳаи Сайёд аз баландӣ чунин манзара дорад. Аз дарахтони мевадиҳанда, себутут ва хурмо, ки деҳаро печонида гирифтанд, хулоса кардан мумкин аст, ки инҷо сокинонаш мардуми меҳнаткаш ҳастанд. Деҳа бо насли имрӯзааш 70 сол пеш обод шудааст, лекин таърихи қадима дорад. Дар деҳаи Сайёд ин қабристон баъди солҳои 50-уми асри 20 пайдо шудааст. 200 метр аз ҳамин ҷо дуртар як мавзеи калони таърихӣ буд. Қисса мекунанд, ки ҳамин мавзеъ дар асрҳои 9-11 як шаҳри калони тараққӣ карда будааст. Ва ин лаҳза ҳамсӯҳбати ман акаи Қодир, сокини ҳамин деҳаи Сайёд ҳастанд. Бо чӣ қиссаҳо шунидаед дар бораи ҳамин Сайёд? Дар ҳақиқат, агар мо ба таърихи Сайёд меоем, бисёр таърихи дурударози кӯҳан дорад ва ба баъзе ривоятҳо ҳастанд, ки ин шаҳр аслан дар асрҳои 7-9 тараққӣ кардааст, як маркази тиҷоратии савдои байни давлатҳо буданд. Ҳамин шаҳр аз деҳаи Сайёд сар мешавад, ки дар он асрҳои 7 ва 9 шаҳри Барбар ном дошт, шаҳри тараққӣ карда ва шаҳри маркази савдои ҳамин давлатҳо буданд, ки ба баъзе ривоятҳо ҳастанд, ки ман бо ҳамроҳии Эркинои Ғуломова, як аз бостоншиносҳои пурқуввати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор мерафт, суҳбатҳо мегузарондем, мешитем, таърихи онро нақл мекарданд. Мегуфтанд, ки ҳамин асри 9-7 ҳамин шаҳри Барбар, ки марказаш дар деҳаи Сайёд ҷойгир аст, ба шаҳри Афғонистон пайваст мешуд ва ин шаҳр ҳамин қадар шаҳри тозае буд ва ҳамон қадар шаҳри аҳолии зич дошт, ки дар болои боми онҳо буз мерафт ва ҳамчун шаҳри тозатарин дар байни давлатҳо буд ва роҳи абрешиме, ки бигӯем, ки маркази савдоро ба давлати Афғонистон пайваст мекард, ҳамин аст. Дар ҳақиқат, хеле ки кам гап задан, ин марказаш дар деҳаи Сайёд аст ва солҳои 1970 то 75 Эркинои Ғуломова тадқиқотҳои бостоншиносӣ бурданд, ки дар он бисёр таърих ҳамиро ба таври аниқ исбот карданд ва бозёфтҳое намуданд, ки ҳатто аз асри 7 ҳам ривоят мекарданд, ки пештар вуҷуд доштанд. Чӣ чизе ёфтанд аз ҳамин? Дар ин ҷо дар ҳақиқат баъзе хумдонҳо ёфтанд, баъзе қабристонҳо ёфтанд, инчунин сохтумони баъния доштанд, ҷои почонишин ёфтанд, ки имрӯз онҳо арзи ҳастӣ доранд, онҳо исбот мекунанд ва хурмае пайдо карда шуданд, ки бо гуфти Музаффар Азизович, ки ин таърихи 3000-сола дорад ва имрӯз дар архиви шаҳри Душанбе маҳфуз аст. Исботи ҳамин далелҳое ҳастанд, ки деҳаи Сайёд, ки бештар шаҳри Барбар буд, як таърихи ниҳоят Худи деҳаи Сайёд, номи Сайёд аз куҷо пайдо шудааст, чӣ маъно дорад? Акн вақте ки бо гузашта ҳамо вақте ки шаҳри Барбар буд, аслан дар қисмати ин буд ботлоқҳо буданд, пештар ин ҷангалзорҳо буданд, бештар мавқеи шикоракиён, баъзе ривоятҳо ҳастанд, шояд ки дуруст бошад, ҳамин мавқеъ мавқее буд, ки ҳам шикор мекарданд, ҳам маркази савдо буд. Аз ҳамин шояд, ки аз ҳамин деҳа Сайёд барои он гирифта шудааст, ки ҷои шикорчиёни ҳамон маҳал буданд. Сайд, шикорчи. Сайд, шикорчӣ буданд. Дар ин сафар моро яке аз шахсиятҳои бофарҳанги деҳа Қодир Назаров ҳамроҳӣ кард. Ҳамроҳи ӯ ба деҳа сайру гашт менамоем. Сайёд ҳамагӣ як роҳ дорад, он ҳам гирдогирди деҳа тӯл кашидааст, аз шафати канали Деҳқонариқ мегузарад. Боқимонда кӯчаҳои байни деҳа тангу торик нестанд. Дар бораи аҳолиаш бошад, амаки Қодир гап мезанад. Муддати 2 рӯзе, ки мо дар ин деҳа қарор доштем ва аз зиндагии мардум бохабар шудем, фаҳмидем, ки шуғли асосии пешбурди зиндагии мардум ин соҳаи кишоварзӣ, деҳқонӣ ва чорводорӣ мебошад. Соҳаи иқтисодиёти деҳа чӣ хел? Дар ҳақиқат, мо агар дар масъалаи деҳа гап занем, аслан даромадш аз хоҷагии қишлоқ аст. Инчунин дар аҳолии деҳа ба пахтакорӣ, картошкапарварӣ, сабзикорӣ, ки қариб ҳамаи маҳсулотҳо аллакай дар хоҷагиҳои деҳқонии худ кишт карда мешаванд. Саноат чӣ хеле, саноат? Саноат ҳам имрӯз бисёр хуб тараққӣ кардааст. Имрӯз дар деҳа дута осиёб аст, инчунин як осиёби калони орд аст, ки мардуми деҳаро мушкилишо осон кардааст. Дар қатори ин боз як корхонаи хурди пахтатозакунӣ аст. Инчунин осиёби ҷувозе ҳаст, ки мардум дигар дур нарафта пахтаи худро коркард мекунанд, равғанаш тайёр мешавад, канҷора аз вай тайёр мешавад, ки барои чорвои худ истифода мебаранд. Амаки Қодир қисса кард, ки сокинони Сайёд бо фарҳанг ҳастанд, нисбати саломатиашон бепарво нестанд, муносибаташон ба мактаб ҳам ҷиддӣ мебошад. Яке аз нишонаҳои Сайёди қадимӣ дар саҳни ҳавлии духтурхона зери хок пинҳон карда шудааст. Яке аз ҷойҳои таърихии деҳаи Сайёд ана ҳамин ҷо буд. Аз ҳамин ҷо чӣ ёфтан, акай Қодир? Дар ҳақиқат ин маркази ҳамун шаҳри Барбар аз ҳамин ҷо шурӯъ мешавад то қисмати роҳи асфалтпӯш карда шудааст, ки маркази ҳамун шаҳри Барбар ҳамин қисмат ҷойгир аст. Мо соли 2017 ҳамин бунгоҳи тиббиро сохтем. Дар ҳамин ҷо дар асоси нақшаш, ки як бунгоҳи бисёр кӯҳона буд ва ба воситаи барномаҳои рушди хориҷӣ ҳамин ҷо кандем. Дар ҳамин ҷо як деворе пайдо кардем, ки паҳни девор то 3 метра ташкил медод ва дар қатори ҳин хиштҳое буданд, ки чоркунҷа ҳастанд, хиштҳои пухтае ҳастанд, ки чоркунҷа ҳастанд ва таърихи ҳамин шаҳрро дар бар мегирифтанд. Ва тадқиқотҳо гузаронда шуд, ки дар ҳақиқат ҳамин девори қасре, ки дар ҳамин ҷо шоҳи шаҳри Барбар зиндагӣ мекард, аз ҳамин ҷо шурӯъ мешуд, дар ҳамин ҷо марказ мешуд. Ва хиштҳо аллакай, агар мо аз ҳисоби диаметр гап занем, аз ҳисоби паҳноишон 50 ба 50-ро ташкил медиҳад ва баландӣ. Ӯ ёдгориро маҳкам кардем. Ин ёдгориро маҳкам кардем. Ҳозир замин хати яксон. Яксон карда шудааст, ки ҷош на маркази саломатӣ сохта. Маркази саломатӣ андак поён мемонад ва дар ҳамин ҷо шурӯъ мешавад ҳамин девор, ки ба хотири оне ки ҳамин ёдгориҳои таърихӣ нест нашаванд, мо ҳамеро рӯпӯш кардем. Вале ҳамун рӯпӯш кардагӣ истодагӣ аст. Поёнтар мактаб. Дар поён як мактаби миёнаи таҳсилоти чанд нафар таҳсил мекунанд? Дар бар мегирад, ки дар вай 250 нафар хонандагони деҳа таҳсил мекунанд, дониши хуб доранд, бо кадрҳои педагогӣ. Шахсиятҳое ки маъруф аз ҳамин мактаб баромаданд куҷо? Дар ҳақиқат имрӯз, гарчанде ки як маҳаллаи дурдаст аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам бошад, мактаб ниҳоят ихтисосмандони хуберо ба воя расонданд. Аз ҳамин деҳае, ки мо ҳозир дар борааш сухан мекунем, аллакай 49 афсар дар соҳаҳои қисматҳои ҳарбӣ хизмат карда истоданд. Инчунин дар Вазорати корҳои дохилӣ ҳам муҳофизат карда истоданд. Аз он ҷумла имрӯз дар Донишгоҳи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон 2 нафар аз ҳамин кадрҳои мактаби миёнае, ки мо номбар кардем, таҳсил кардаистанд ва дар ба қарибӣ рисолаи номзадири худро ҳимоя мекунанд. Инчунин дар донишкадаи давлатии Айнӣ аз ҳамин деҳаи мо имрӯз кадрҳое ҳастанд, ки ба фарзандои имрӯза таълиму тарбия дода истанд, ки ин фахри қишлоқи мо. Аз духтурхона рост ба мактаб омадем. Бинои як ошёна, лекин кадрҳояш бисёр. Дар қатори писарон духтарони деҳа ҳам бо баҳои аъло таҳсил мекунанд. Аз ҳамин мактаби хурди деҳа 3 нафар гирандаи стипендияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунанд. Шумо Мавзуна, Мавзунае ки? Файзимат. Дар бораи худтон гап занед. Ман Мавзунаи Файзимат, хонандаи синфи даҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 50. Ҳозир Мавзуна, дар синфи чанд мехонӣ? Дар синфи 10. Кадом озмунҳода иштирок карда? Дар озмуни ҷумҳуриявӣ аз фанни забон ва адабиёт. Ҳанами дипломи ҳамоай? Дар ҷои сеюм гирифтам. Ҷои сеюм дар озмуни ҷумҳуриявӣ. Забон ва адабиёт. Оянда кӣ шидан мехоҳӣ? Дар оянда ҳуқуқшинос шудан мехоҳам. Ҳуқуқшинос. Барои чӣ ҳуқуқшинос? Барое ки ҳамин касб ба ман бисёр маъқул аст. Мехоҳам, ки дар оянда ҳамчун мутахассиси соҳаи ҳифзи ҳуқуқ, соҳаи ҳифзи ҳуқуқ ба ватани худ хидмат. Қин нест нағз андеша кардагӣ? Бале. Прокурор мешавӣ ё милитсия? Прокурор. Прокурор. Кӣ дастгирид мекунад хонада? Падару модар чӣ хел нигоҳ мекунанд ба хондани шумо, мисол ба таҳсили шумо? Ман ҳамеша таъкид мекунам, ки дар муассиса бо баҳои хуб таҳсил намоям ва дар оянда мехоҳам, ки ман ҳамчун ба орзуи худтон бирасем. Офарин, муваффақият. Ин дипломи шумо. Саломат бошед. Барори кор, муваффақият дар таҳсил. Сайёд рӯз аз рӯз рушд дорад. Инҷо корхонаҳои хурди саноатӣ фаъолият доранд. Ин тухми ҳаҷман калон бренди деҳаи Сайёди ноҳияи ба номи Мир Саид Али Ҳамадонӣ аст. Дар ҳамин ферма истеҳсол мешавад. Яке аз корхонаҳои истеҳсолии Сайёд ба номи мурғи Сайёд дар миқёси ҷумҳурӣ маъруф аст. Инҷо фермаи мурғпарварӣ фаъолият дорад. Ҳама рӯза ҳазорҳо дона тухми мурғ истеҳсол мегардад. Фермаи мурғпарварӣ, ки имрӯз мо дар толори вай бигем, дар сатҳи вай қарор дорем, соли 2018 сохтмонаш оғоз карда шудааст ва соли 2020 фаъолияташ шурӯъ шудааст. Ферма аслан аз соли аввале ки ба кор шурӯъ кард, аз миқдори 6,5 ҳазор дона сар мурғ оварда шудааст ва имрӯз ки дар натиҷаи даромади софи ҳамин хоҷагиёни ферма имрӯз шумораи мурғон ба 13 ҳазор расонда шудааст, ки ҳар рӯз истеҳсоли тухми вай то 10-12 ҳазор тухм истеҳсол карда мешавад ва тухмҳои вай имрӯз дар тамоми мағозаҳои маҳал, инчунин дар ноҳияи Ҳамадонӣ ва ноҳияи Фархор пурра таъмин карда мешавад, ки мушкилоти мардум бо осонӣ ҳалли худро меёбад. Сокинони Сайёд дар корҳои ҷамъиятии деҳа иштироки фаъолона доранд. Онҳо тариқи ҳашар кӯшиш доранд, ки деҳаашонро ободу зебо намуда, анъанаи неки тозагии деҳаи қадимаро барқарор созанд. Имрӯз Сайёд обод мешавад, Сайёд тоза мешавад. Корҳои поккорӣ дар Сайёд идома доранд. Ва акай Қодир, шумо мегуфтем, ки дар бораи ҳашаре ки имрӯз шидистад. Дар ҳақиқат имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон тамом шароитҳо фароҳам оварда шудааст, ки баҳри ободонӣ, баҳри бозсозандагӣ ва баҳри сохтмони баъзе сӯ имкониятҳо пайдо шудааст ва аз ин ҷиҳат мардуми деҳаи Сайёд, ки ин шаҳр бисёр таърихи кӯҳан дорад ва тоза озода буд ва шаҳре буд, ки тамоми бозорҳои ҷаҳон дар ҳаминҷа гирд меоварда мешуданд, савдо карда мешуданд. Мо мардуми деҳа, ки қабристони ҷамоат дар ҳаминҷа ҷойгир аст, иқдом гирифтем, ки баҳри ободин ин атрофро кабудзор кунем, ҳиссаи худро бигзорем. Ҳамин рӯз чанд ниҳол шуд? Имрӯз ба нақша гирифтем, ки бо аҳли ҷамоа, хурду калони деҳа 400 ниҳоли арша оварда шудааст, то бегоҳ инро шинонем, нигоҳубин кунем, то ки ҳиссаи мардуми деҳа дар ободонии қабристоне, ки дар деҳа вуҷуд дорад, гузошта шавад. Дар ҳашар нисфирӯзӣ имрӯз ана ин оши палов насиби ҳашарчиён аст. Ҳамин хел анъанае ҳаста, ки баъзеҳо иштирок карда наметавонанд, яке бо пешниҳод кардани як таом, як зиёфат саҳми худро дар ҳамин ҳашар мегузоранд. Ҳоло ки сарҷамӣ бо кайфияти нағз дорад ба фикри мактаб. Рӯзи дигар бо таклифи амаки Қодир ба ҳавлии ӯ омадем. Дар чунин муҳит ҳамаи фарзандонаш ба воя расида тарбия ёфтанд. Ӯ бисёр мехоҳад, ки кӯдакони деҳа давраи кӯдакиашонро бо бозиҳои кӯдакона хушҳолона гузаронанд. Ака Қодир, дар қишлоқ барои нигоҳубини кӯдакҳо бо чӣ намерасад? Дар ҳақиқат имрӯз қишлоқи мо як қишлоқи бисёр дурдасти Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Ба ҳамаи нигоҳ накарда, мо имрӯз дар мактаб кадрҳои хуб тарбия кардастем ва дар қатори ин боз баъзе норасогӣ ҳастанд, ки барои тарбия кардани кадрҳои оянда мушкилиҳо меорад. Дар боғчаи дар деҳаи мо, ки зиёда 1370 нафар зиндагӣ мекунад, 143 хоҷагиро дар бар мегирад, нарасидани боғча ба чашм мерасад. Агар боғча дар инҷа агар сохта мешавад, ба истифода дода шавад, бо мо имконият пайдо мекунем, ки дар боғча кӯдаконро тарбия карда, таълим дода ба мактаб равон кунем. Дар қатори ин дар мактаб нарасидани зали варзишӣ намерасад, зали маҷлисгоҳ намерасад. Агар зали варзишӣ бошад, бо имрӯз имконият дорем, ки аз ҳамин қишлоқи дурдаст, аз ҳамин қишлоқи Сайёд беҳтар ҷавононро тарбия кунем, ки онҳо дар варзишҳои на ин ки ҷумҳуриявӣ, мумкин аст, ки дар байналмилалӣ баромад кунанд, парчами Тоҷикистонро баланд баранд. Майдончаҳои варзишӣ ҳаст? Варзишҳои варзишӣ имрӯз дар деҳа вуҷуд надоранд. Имрӯз кӯдакони мо имконият надоранд, ки дар майдончаҳои варзишӣ, клуб, китобхона? Дар деҳаи мо на клуб арзи вуҷуд дорад, на китобхона вуҷуд дорад. Танҳо як бунгоҳи тиббӣ ба воситаи барномаи рушди сайёҳӣ сохта шавад. Ин чизо имрӯз имконият нест ва имрӯз ман фикр мекунам, ки шароит фароҳам оварда шудааст, ки ҳамин чизоро дар як маблағи муайян бисозем, боз бештар ҷавонро дар рӯяи ватандӯстӣ, ватанпарварӣ, меҳру муҳаббат ба калонсолон тарбия карда тавонем. Саломат бошед ва мо ҳам боварӣ дорем, ки мушкилотҳои деҳаи шумо, дастгирии соҳибкоро, хати дастгирии он нафароне, ки имконият доранд, ин лаҳза мумкин моро тамошо кунанд, мумкин як камари ҳиммат банданд, ки дар деҳаи шумо ҳамин мушкилотҳоро ҳал кунанд. Тамошобинони арҷманд, ин буд қиссаҳои мардуми кӯҳистон аз деҳаи Сайёд, ноҳияи ба номи Мир Саиди Али Ҳамадонӣ. То боздид дар ягон деҳаи дигар. Раҳмат. Саломат. Ин тухми ҳаҷман ана ҳамин қадар калон, ин тухми мурғобӣ нест, тухми ана ҳамин мурғ аст.